Тамошобинони азиз, магазин маҳкам шид. Нигоҳ кунед, анами қадар куртои фасон ҳамаш бори Туркияй аксияи калон эълон кардаган 30 сомон. Куртои 120-130 сомона ҳамаш медонед 30 сомон шудагай. Размерашон чӣ хелай ҳозир ки шудагишам нишон метам духтаро. А 1 сола то чанд солара? Ай синф 1 то синф 11 размер ҳастай. Аз 1 сола то синф 11 размер ҳастай. Духтаро ҳозир мак шудагиша шумода нишон метим. Нигоҳ кунед. Аксияи калон. Нархаш 30 сомон. Бо касе оптови мегира, оптовиш арзон мешада? Оптови бигирен ко арзон мешава. Чӣ хеле гуфту магазина маҳкам кардаган барои ҳаваи ҳар он чизе мебинен. Медонед чанд баробар арзон шудагай. Мана марамад аз наздик нишонтон метим. Биненда куртои фасон духтарако. Ина диден нархш 120 сомон. Ҳамаш 30 сомон шудагай. Кадомеша гирен на 120 сомона 30 сомон шудагай. Качествора бинен хуч зурай. Марамад успет кунен хели нарх ягон ҷода нестай. Пад брендан ина барбари астай. Булгари, Гуччи, ина фил хулас тамоми намуди анамхе рубашкачора. Ино роҳати фарзандои шумояй ки нархаш ҳамагӣ 30 сомон шудагай. Тамошобино бори дигар такрор мекунам, хели нарх дига ҷода нест. Успет кунен биёин 30 сомонӣ харидорӣ кунен. Барои савдо мегирифта бошен ку бурд мекунен духтаро. Биёин боз ҳам арзонтартон мекунан. Шортикора чанд сум карден? 30 ва шок. Тамошобино 30 сомон иҷада шортико. Ина ҷинсакои фасон инорам 30 сомон кардаган. Бурукои фасон ина марамат кадомеша мегиред 150 сомона борай. бовар кунен духтарако. Инои бо 180 сомона борай. ҳозир 30 сомон шудагай. Беҳтарин вариант бо нархи дастрас. Бурукош 50 сомон, шортикош 30 сомон. Рақамашон аст доставка доранд. Хоҳен нависен, биёнин аз наздик бинен, ба ҳазур интихоб кунен. Иҷа беҳад бор бисёрай ҳамаи ҳами аксияи калон шудагай. Тамошобино чанд баробар арзон шудагай. Успет кунен. И фурсат аз даст надиҳен. Тамошобино бовар кунен хели аксия дигар намешава. Магазин маҳкам шудагай ҳар он чизе ки доранд арзон кардаган чанд баробар арзон шудагай. бовар мекунед анамхе футболкачои пахтагӣ тоза якум сорти туркӣ 10 сомон шудагай. бовар мекунед 10 сомон. Размеракош ҳамаш ҳастай. марҳамат ина барои фарзандотон метавонен омада харидорӣ кунен ё ки барои савдо гирифтанӣ бошен. биёен ҳам қадар буракошон хушрӯ. иҷада нигоҳ кунен туника ҳастай. футболкаҳои остиндор, беостин, духтари, писари ҳамаш. Тамошобинот бори Турсияй и тараф ҳамаш 30 сомонӣ шида. мана марамат як бурак ире бинен охи. сифатошон сифати беҳтарин. марҳамат ина туничкошам хушрӯй 30 сомон ире бинен. духтаро мара рақамашона мемонам. хоҳиш дошта бошен доставкатон мекунанд. леки агар омаданӣ бошен ина барои савдо мегирен, барои фарзандотон мегирен, биёен аз наздик бинед. интихобшон дар ҳақиқат ҳам хеле ва хеле зиёдай. иҷада бо ина шортико ҳастай. иношам 30 сомон. тамошобино марамат аксияра бераҳмуш гуфти гапо. беҳтарин аксия чанд баробаре ами магазина маҳкам кардан. ҳозир инами чизе ки дидестем бовар кунен чанд баробар арзон шудагай. марҳамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. медонам ин авора бисёриҳо интизор буданд. тамошобинони азиз беҳтарин аксия рафтестай. магазин маҳкам шудай. ҳозир ма шумода нишон метим. турецки кофточкаҳои фасон, либосҳои мактабӣ ҳамаш бо нархи дастрас. нигоҳ кунен кофточкаҳои туркира хитон медонен ку 250 сомонай. лекин ҳозир магазин ки маҳкам шудай 99 сомон кардаган. остин дароз, остин калта, ҳам пахтагиш ҳастай, ҳам бамбукуш ҳаст. хулас тамоми намудуш ҳаст. ҳозир ма шумода нишон метим. сарафанчикоям ҳаст. ҳозир якчанд намуди кофтичкора биненда. остин дароз, остин калта аз синфи як сар карда. ин ами моделора хитон медонен ку чанд сумай. 99 сомон иҷада бовар мекунен. мана успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен. беҳад сифатҳои зур доранд. мана духтарако борои зур инам кофтичкаҳои фасон гирифтанӣ бошен. ина 250 сомара дидена 99 сомон. тамошобино ира бинен ин магазини брендови буд маҳкам шид. ина бороша ҳозир ҳамаша арзон кардагай. марҳамат агар оптови гирен оптови боз ҳам арзонтар мешава. марҳамат ира бинен ҳозир иҷада бисёрш нест.
бор бисёри баъдай ҳозир фақат як чанд намуча бировардагиан 99 сомони кофточко ана иҷада пояфзоло ҳастай духтарона писаронашам ҳастай ина туфличҳои фасони бори гуанҷуай 250 сомон буда ҳозир иношам 99 сомон кардагиан ина дӯстони азиз беҳтарин ҷое ки биёен ба азур тамошо кунен интихоб кунен харидорӣ кунен ё ки нависен шуно даставкатон мекунанд баъдан дӯстони азиз худтон медонед ки сарафанчикҳои туркӣ ҳозир 350 сомон шидагиай лекин иҷада аксия рафтестай аксияи 60% мана марҳамат ай 350 сомон 60%ша минус мекунанд 140 сомон 140 сомон марҳамат ина каседа дар корай сарафанчикҳои туркӣ 140 сомонӣ чанд модел дора юбкаҳошам ҳамчунин мана марҳамат турецки оригинало ҳозир манекенда нишон тимда чӣ хеле гуфтум ҳам кофточкаҳошон ҳам юбкаву сарафанчикош моделш бисёри бадай фақат ҳозир намуна чанд намуча мо шумода нишон додем ира бинен охи кофточкара бинен юбкара бинен чӣ хел хушрувай бор ҳамаш борои брендай борои хушрувай нархку нархҳои дастрас касое ки барои савдо мегиранд ина марҳамат агар навори мара тамошо кардаиста бошен ма рақамҳои худи ҳамин соҳибкора мемонам нависен шона ина биёен оптови барен савдо кунен барое ки борошон арзони чанд баробар нархи турсиядам арзон додестиян мана марҳамат ира бинен чӣ хел хушрӯи сарафанчик 140 сомон да ки шумо да сарафани 350 сомара метия лекин аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен кофточка бошад чӣ хеле гуфтум 99 сомон барои маълумоти бештар рақамошонда занг занен либосакҳои малютка ба двойкаҳои фасони бачагиро ҳозир нишон метам тамошо кунен то охири навора ҳам бачагӣ дора иҷада ҳам духтарӣ дора инаи малюткаҳо духтаронаша нигоҳ кунен ино ҳозир магазин маҳкам шудагиай турецкиҳои оригиналай як комплекта нигоҳ кунен шортик дора дута майка дора як комплекта бори 320 сомонае тамошобино нигоҳ кунен худтон 320 сомона борай тамошобино 60% акция кати пешниҳод кардаган 60% акция кати комплект медонен чанд сум 128 сомон меафта инамудуш ана и бошад 280 сумаяй 112 сомон меафта тамошобино ира бинен кирташ ваяй муслинай материалш нехе бо ласинача дора ина ваёям ҳам шортик дорош ҳастай ҳам ласина дорош ҳастай дига цветоша дига моделоша ма ҳозир шумо да нишон метам як бора как бинен охи интихоба бинен ҳозир магазина маҳкам кардаган тамоми ин боракое ки дидестен вай қамалюткои фасон доран ира бинен ҳамаш 60% скидка мана бори бренд ҳамаш бори турецки оригиналояй 60% акция ира бинен ҳамаи чи ҳаста иҷада ин магазини калон буд маҳкам кардан ҳозир арзон додестиам борошона марҳамат успед кунен ира бинен охи вай двойкачара бинен иқа хушрӯчаяй мана беҳтарин вариант ҳозир бачагишам аст нишонтон метам и чанд сума боша чанд сум шид мана духтаро инам хулас ки 280 сомон буд ина ҳозир 112 сомон шидагай двойка диден садик пушак ҷо пушак аз ин чанд цвет дора ва якоша бинен ох чӣ хеле гуфтум духтаро борошон ҳамаш бори бренд буд духтаро мана марҳамат шумо имкон дорен ки биёен бо нархи нағз бо нами 60% скидка бори фасона бо нархи дастрас харидорӣ кунен ҳозир баъд двойкаҳои бачагиша шумо да ҳозир нишон метам марҳамат тамошо кунен ино чанд план ина хеле двойкаҳоям ҳастай духтаро мана инаи турецки оригиналоян диден турецки ина 180 сумаш чанд сум меафтида боша 60% ина аз 180 сомон 60% минус кунен тамошобино намедонам 50 сум 60 сум мешавада хулоса нарх арзон мешава 50 ё 60 сомон турецки оригиналай мана чанд намуди дига бодора арзон хеле шанс айдаст натен чӣ хеле гуфтум магазин ки маҳкам шудагай инҷа чизе ҳаст арзон шудагай ана баъд бачагиёра ҳозир двойкаҳу тройкаҳоша нишон метам марҳамат биёен ана и двойкачаҳора диден духтаро ира бинен и 320 сомон будай акция кати 60% скидка кати 128 сомон меафта мана аз наздик нишонтон битам худтон мефаҳмен чӣ хеле ай материалш мана марҳамат беҳад хушрӯ иҷара бинен ира бинен духтарова ира бинен чӣ хел бисёрай чӣ хел хушрӯвай шумо вақт дошта бошен ку як бора как бен борои инҷара тамошо куненда мана ҳамаш борои эксклюзивай ҳамаш ами борои ҳастай ки мисол дига ҷода намеёбӣ рақамошон ҳаст ина иҷа бо размерои падрастковиам доштиян ина бинен да духтаро инами
480 сомона борай 8-9 солада мешава 60% скидка кати намедонам 200 чанс ма 200 меафта ҳамқа меафтада 60% скидкаша минус кунед духтаро ина марамат дар кортон боша биёин хеле борои фасон бисёр доранд ҳозир инам хе умумӣ карда ман нишонтон битиём ва иёра бинен бо ину шарф доштиян духтаро ира бинен тройка будай бо аз ин ҳастай ва иқабурако хушру духтаро хулоса 60% скидка чизе мегирен 60% скидка яй ина рақамо ҳаст барои маълумоти бештар бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен ҳози ҳами комплектака нархша бинами чанд боша 370 сомона ина 60% скидка кати и ба фикрам ки 100 чанд сум меафтада 160-170 сомон меафта ки тройкаи муслинай тамошобино мана материалш аҷоибот брукчаша бинен и бо шарфакша бинен чихо хушрӯай чанд расветка дора хулоса интихоби беҳтаринай нархи арзонай ина биёин духтарако медонен чи як магазини брендови калони фасон маҳкам шидагиай бороша супер акция кардагиан хона овардагиан супер акция кати додестиян инамино борои 870 сомаяй нигоҳ кунед фатои 870 сомонаяй ҳозир 60% акция рафтестай турецкиё размерои подросткови 60% акция кати 348 сомон меафтан 348 сомон ина дидена нархора ина модела диден ягон ҷода неста ин хели моделако ҳамаи ҳами борои ҳами магазин эксклюзив буд дар ягон ҷо намеоянд борои брендови буд ина ҳозир акция кардагиан магазин ки маҳкам шудагиай 60% ина марамат яъне амудуш 770 сомонай вай где-то 320 мешава 300 чанс мешава ина ин модела бинем бо чихои хушрӯй ҳозир ман шумода нишон метам да хеле боракои хушрӯ бисёр доранд ҳозир ҳамиҷадаку медонен борошон ай 10 сомон сар мешава бовар мекунен ин ҳамиҷада футболкачаҳои хушрӯи туркӣ доранд 10 сомон кардагиан духтаро баъд анахе платячаҳои эксклюзив доранд турецки мана марамат 60% акция кати бинен размеракои калон ва ира бинен духтаро ина миёра ҳозир мековен ина 700 800 600 500 сума куртора шумо 60% акция кати 200 чанди мехарен бовар мекунен мана марамат успет кунен дига ягон ҷода хеле акция намеёбен духтаро рақамо ҳастай дар рӯи экран бинависен шона дар равакак доставкатон мекунан ё ки шумо биёен вақт дошта бошен инами биёен ба ҳазур тамошо кунен охи чӣ хеле гуфтум ай 10 сомон сар мешавад нархи майкача пайкача дариҷа ана иёра бинен ина меоям ҳамаш бори эксклюзива диден духтаро чихо хушрӯвай 60% акция ина ҳозир чанд сум бошами ина 670 сомонай 60% кати мумкин ки и 290 сум меафта амқа меафта тамошобино ина марамат метавонен ки бо ҳамроҳи хучон ҳамсӯҳбат шавен тройка четвёрка ина ин моделакои фасони туркӣ хулоса ай 6 хушрӯвай борошон и 6 хушрӯвай ва ира бинен духтаро ира бинен як боракак ира бинен охи чихо фасончаяй марҳамат барои хушрӯ дидан тамошобино шумо метавонен омада аз наздик борора тамошо кунен ира бинен охи хеле бор намеёбӣ ҳар ҷода ин нарх бовар кунен ин нархи беҳтарин додестиян хеле боракои необычне ки ҳеҷ ки надора ягон ҷода нестай бовар кунен да хеле нархое ки ҳозир гуфтестиян ина ё чансман ина хеле ва якошонам будай диден барои новорождёниё ана ба двойкачо ҳастай ира бинен духтаро ишам арзон хулас чизе ки мегирен ку инамҷа 60% скидка 60% мана двойкачои хушрӯ платячои фасон ҳамаи ҳами 60% акция мана диден духтаро ана ин 340 сомонай 100 чанд сум да мешава 60% кати мана ина 390 сумашам ҳам хел ҳамаш бори бренд чихеле гуфтум тамошобино нархшон нархҳои борои турки оригинал ай 10 сомон сар мешава иҷода дигар моделҳоям ҳастай ина бачагиҳоям ҳастай духтариҳоям ҳастай попшиву дигар чизҳоям ҳастай биёен тамошобинони азиз як магазини бренда маҳкам кардагиан ҳама хаборои хушрӯ дора ҳозир ман шумода пастелни билиоша нишон метиҳам марамат касседа дар корай бо корти алиф шумода насияям метиҳам марамат нархошон медонен чанд сомонай аз 150 сомон нархи пастелни билио аз 150 сомон сар мешава
то 3000 сомона комплект то 3000 сомонара ҳастай. Бори эксклюзив итальянский экспорт. Борое ки мисол ҳар ҷода нестай. Як бора как биненда умумӣ карда ма шумода нишон метам. Духтаро дар кортон боша иҷада пастели билёям, адиола мисол курпаям ҳамаи чӣ доранд бовар кунен беҳадам фасонакай борошон. Ино чиян? Коробка дақиқа хушрӯ. Мана ино пастели билёя иям. Ина арусакои азиз марамат хоҳен ина насия бигирен бо корти алиф. Ина очои арус биёен хоҳен борои хушрӯ харидан ҳатман биёен. Гуфтестам ку магазина маҳкам кардаган нарха аз амун нархои амун магазиношон хеле ва хеле арзон кардаган. Ина чимаданои фасона диден, комплектои хушрӯра диден ки ҳар ҷода нестай, лекин иҷада меёбен. Марамат нависен рақамошона хучонда муроҷиат кунен бо шумода мефаҳмонанд куҷо биёен бинен ва ибора бинен охе духтароира бинен ҳар ҷода хеле чизора намеёвен. Лекин ина чӣ хеле гуфту магазини брендови буд борои босифати якумсор дошт. ҳозир ки маҳкам кардаган амаша хона овардаган аксияи калон сар додаган. Ҳатто мисол кредит ҳам метиҳанд шумода насия ҳам метиҳанд. Марҳамат ина комплектои дидена комплектои полотенца майда калон ина и комплектора бинен ёша бинен охи ҳамаи чӣ доранд бовар мекунен. ҳозир ман шумода духтарако бо пурратар мефаҳмонам ҳозир аз наздик курпаву дигар чизошонам нишон метиҳам. Духтаро ира бинен тамошо бино беҳад хушрӯвай ина миёра пахтаи тозаяи качестваи зури зур 200 сомон кардаган. И ҳичи намешавада якта мегирӣ тамом якта мегирӣ хеле мебара чанд сол мебара ягон чи намеша сифати зури зурай бо будроен ина магазинои центр дан фақат хеле качествои зур. Ина метавонен бо муроҷиат кунен шона биёен борошона аз наздик бинен пастелни билёшон аз 150 сомон сар меша. Духтаро марамат ира бинен охи интихоба бинен чихо бисёрай ҳама намудаш ҳастай. Мана полотенца бадана хедвоичко ҳаста барои ваннаву дигар ҷо. Баъд покрывалои хушрӯ доранд. Духтаро нигоҳ кунен ина чӣ хеле гуфтум аз анами модель покрывал тамоми цветош ҳастай. ҳам хирасветкош бо хушрӯвай. Баъд инчунин тамошо бино и чиай покрывалои додама мана марҳамат ана ино тамошо бино оригинало ина нигоҳ кунен 150 сомон пахтаи тозаяй ваяй духча бинен майда духти фасон стиралкада ба ҳазур мешувен ҳичи намешава. Инчунин медонен чӣ то нишон метиҳам бисёриё анамхевай мепурсанд болиштои ортопедический болиштои лечебный иҷада ами падушкоошон медонен аз ами арзон сар карда то нами қиматира дорана тамоми намудаш мана лечебный ортопедам ҳастай. Парашам аст ҷудогонашам аст ина каседа дар корай нависен наматрасникаяи наматрасникоям ҳастай чанд намуд тамошо бино хулоса ина чизе ки дар корайтона рақамошона ма мемонам ина чихтон аҳамият додестена духтаро ки чихо борошон ҳатто ами упаковкаву дигараш фарқ мекунад дига хелай тамоман мана метавонен бо биёен аз наздик хитон ба ҳазур тамошо карда интихоб карда харидорӣ кунен. Агар мисол хоҳен бо корти алиф насия гирен. Марамат барои маълумоти бештар рақамо дар рӯи экран ҳаст муроҷиат кунен. ҳами бренди смек тамошо бино и вая германския тамоми намуди техникора дорада. Марҳамат ҳам техника ҳам посуда агар хоҳен ина посудаҳои германский ва ёи техникаҳои германский харидорӣ кунен як магазини калони хушрӯ буд маҳкам шидагияи магазини брендови тамошо бино дом ки чапа шид магазина маҳкам кардагиян ина марҳамат метавонен биён инами қадар боршон мондагияй бо нархи дастрас шумода метиҳанд. ҳама медонанд ки посудаҳои германский ё ки техникаошон чихел сифати зур дорад. Мисол ҳозир ма шумода тифайлша дар бораш камакак маълумот метим инами ё тифалои ё намуд вазбино ё намуд хушрӯвай ки гарантияш чанд солая беҳад зурай тамошо бино нархаш 380 сомон 500 чанд сома буд ҳозир 380 сомон додистиян. иҷода посудаҳо ҳастай дегоҳ ҳастай ина тостеру дигар чи миксрои фасон ҳастай хулас то холодильника ҳаст инами чизе ҳастай ина ваёшон пилисосу дигар диден духтарако фритюрницау микроволновкау ҳамаш инами бренди смек бренди турецкияй
вая германская тамошобино марамат чихеле гуфту магазин ки маҳкам шидагай ҳози бо нархи дастрас пешниҳод кардастиян насия бо корти алиф метиян мана марҳамат касе насия мехоҳа ина биёен насия бигирен тамошобино арӯсако барои худтон агар пасуда гирифтанӣ бошен ё техника бовар кунен бори эксклюзиви бренда бо нархи дастрас шумо метавонен аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен мана марҳамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависем бо шумо да мефаҳмонанд ва ира бинен чӣ хел набори фасон духтаро набори эксклюзив ҳар ҷода неста диден аҷоиб и дегоша бинен охим қа хушрӯвай вазбинагам қа фасонай ҳар ҷода намеёбен баъд ин хеле плисосо мепурсидан бисёриё иам ҳастай тамошо бина бори дигар такрор мекунам насия метиян бо корти алиф мана марҳамат вай ира бинен и комплекта бинен духтаро и қай хушрӯчаяй борои беҳтарин сифати оли гуфтигапо марҳамат муроҷиат кунен баъд аз ин иҷада шумо да вая нишон метиҳам духтаро инахе набори пасудуҳо ҳастай иёрам бо нархи дастрас шумо да метиҳан инам кам мондагиай успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен мана марҳамат касе омада наметона бинависен доставкатон мекунанд ва ира бинен духтарако ира медонена ҳаматон мана марҳамат аз ин наборуш бидай диден тамошобино ҳамаи чӣ меёбен арӯсако иҷа барои шумояй чӣ хеле гуфту магазин калон буд ҳамаи чӣ буд ҳозир инами қадар боре ки доранд аз сабабе ки маҳкам шид ҷошон инами қадар боре доранд ҳамаша аксияи калон кати пешниҳод кардастиян ҳатто насия додастиян марҳамат биёен гирен бурд мекунен инҷада як дастархонай ино европейский стиляна мана марҳамат лёнай янамуд качестваш зурай тамошобино охира бинен необычный фасон иҷада дастархон ино бисёр доранд нози ман шумо да бо дигар моделоша нишон метиҳам мана метавонен бо хучонкати ҳам суҳбат шавем ҳозир духтарако ма шумо да чӣ нишон метиҳам марҳамат биненда инамино турецки оригиналай бренди нурсачи 500 сомонай и ортопедический спинатор дора беҳад зурайда 500 сомон буд магазина маҳкам кардагиан ҳозир обуфошунам сумкаошуна чизе доранд духтарако акция эълон кардагиан ина марҳамат 250 сомон диден дига цветошам ҳастаем хо зурай качествашда гарантия метиҳан 250 сомон ҳамаш бори бренд марҳамат борошон пояфзолошон ҳамаш бори туркия бори дубай ира бинен зарара оригиналоша диден чихе хушрӯбай нархо аз 250 сомон сар мешавад то 500 сомон пояфзоло яна иҷада лоропианои оригинал аста ина марҳамат касе медона худаш медона нархои чанд сумай леки дар иҷа ҳозир аз ҳисобе ки магазин маҳкам шидагиай ҳамаи ҳамино нархошон хеле ва хеле арзон шидагиай дӯстони азиз бори дигар дар бораи ҳамино камака гап мезанам ин магазини брендовӣ буд тамошобино беҳад буракҳои олӣ дошт борои люкс дошт ҳозир ки маҳкам кардан магазина инами қаборе ки мондагиай бо нархи хуб додастиян ҳатто ина мисол касе мехоҳа бо корти алиф ина биёен насияам метиҳантуна марҳамат ира бинен туфличои фасон доранд ина басанушка ира бинен охи чихо хушрӯва шлёпкачо хулоса аз 250 сомон сар мешава бори оригинал то 500 сомона ина занҳои азиз на танҳо барои худтон балки барои шавҳаротон падаротон бародаротонам анам хел обуфҳои брендовӣ ҳастай анаминоям 800-900 сума обуфай ҳамаш брендо якм сортое гуфтам ку магазини беҳад зур буд магазини брендови борои люкс дошт ҳозир ки маҳкам кардагиан ҳозир ҳамаи чизе ки ҳастай бо нархи дастрас пешниҳод кардагиан ина 499 сомони модело шидагиай мана бинен чихе хушрӯ бо корти алифам насия метиҳан ина хоҳен ина насия бигирен тамошобино дидена обуфҳои занонашам ина мардонашам чихе сифатҳои олӣ доранд хоҳен ина биёен бинен аз наздик боварӣ дорум ки маъқултон мешава касе ҳам брендо пӯшидагиай худаш медона ки чӣ хели обуфаю чанд сума обуфай ина худтон мефаҳмен ҳозир ина магазин ки маҳкам шид акция кати пешниҳод шидагиай успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен ана дар иҷа тамошобино ма шумо да медонен чира нишон метиҳам анам хел сумучкаҳои бренда дӯстони азиз ина касе гирифтагиай худаш медона ки чанд сума сумучкаяй
ҳози магазина ки маҳкам кардагиян нархҳошон аз 400 сомон то 800 сомон ай. Иҷада баъзе сумочкаҳо 1200 сомон сумочкаҳои Дубай оригиналояй бренд виёяй, лекин аз ҳисобе ки магазин маҳкам ши тамошобино аз 400 сомон то 800 сомона пешниҳод кардагиян. Як борак бинен да сумкаҳои калоншам ҳастай, нахе майдоошам ҳастай. Як борак бинен и қахшрувай марамат ино бо корти алиф шумо да насиям метиҳан. Ина хоҳен хеле гуфту магазин маҳкам шидагия инами қабор мондагиай успед кунен тамом нашида инами қара биёен ина кас седа сумкаи фасон ина кожои хушру дар корай биёен харидорӣ кунен бисёриё мекован. Ина аксияи калони калон духтарако мана беҳтарин варианто бо нархҳои хуби хуб. Будроен бо худтон муқоиса кунен бинен ки ами чанд сума сумкаяй ина ози чанд сум додастиян қисми болошам бинен чихел хушручаай. Хулоса тамоми вариантҳо ҳастай. Баъдан аира бинен вай иқа хушручае мана арӯсако бисёр мегиранд. Иҷада бо кафшам бидай диден метавонен ки комплект кунен. Мана аз инам ҳастай в наличи омада бинен харидорӣ кунен духтаро ё ки интихоб кунен анам хел агар наворда хушру надида бошед нависеншона расмоша мепартоянд бинен интихоб кунен дар равакак доставкатон мекунанд. Ана инаму дастархонои эксклюзив ёфтагимтона тамошобино як боракак бинен материалошон лёнай ира бинен охи чихе бори хушрувай бори оригиналай як магазини зур буд маҳкам шидагиай тамошобино борои бренд доштан ина марамад ози чӣ боре доранд акция кардагиян бо нархи дастрас пешниҳод кардагиян метавонен биёен ина бинен харидорӣ кунен ё ки нависеншона доставкатон кунанд. Дигар хел моделҳоям ҳаст ози ма шумо да европейский стилша нишон додум яке иҷада ҳози бо дигар хел фасонҳоям ҳаст хоҳен восточный стилшам аст хоҳен нависеншона доставкатон мекунанд. Марамат ина бинен дастархонатон ай чанд сум сар мешава ира бинен ино медонен чи ай заводскоёшай диден нам хеле клёнкаги заводскоёшай худкун нестай ина марамат пачкоошкати чихе хушру ай чанд сум ай 150 сомон сар мешава борошон ҳамаш бори оригинали турки тамошобино марамат ина интихоба бинен иша ишда фасон иша ишда фасон и моделоша бинен рақамо ҳаст хоҳен ина нависеншона бо корти алиф шумода насия метиҳан хоҳен биёен бинен ё ки нависеншона дар равакак бурда шумода доставка кунанд.